Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Топови ҷангвари UFC дар вазни ниммиёна Колби Ковингтон ҳамдастаи пешинаи худ Дастин Порьеро пас зад ва гуфт ки бо ӯ ҷангидан мехоҳад. Биён суханҳои Ковингтонро гӯш мекунем. вақте ки рӯзи 7 ноябр ман камару Усманро шикаст дода камарбандро аз ӯ мегирам, баъдан танҳо як муҳорибае ҳаст ки бояд ӯро ташкил кард. ягона муҳориба ин муҳорибаи ман зидди Дастин аст. ӯ ва оилаи ӯ ахлоти ботулоқҳои Луизианаанд. дар ҷое ки камера нест, ӯ одами паст аст. ман ин шахсро хуб мешиносам. ман дида будам ки ӯ бо дигар одамон чӣ гуна рафтор мекунад. ӯ одами хуб нест ва ман рӯи аслии ӯро нишон медиҳам. ӯ гуфта буд ки агар маро дар ягон ҷо вохӯра, омада маро мезанад. не ки барои чӣ ӯ ҳозир хаб кардааст ва гап намезанад. барои оне ки ӯ медонад ки ман ба сари ӯ рафта истодам, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, хотиррасон мекунем ки Дастин Порье чанд маротиба гуфта буд ки омода аст ки дар вазни ниммиёна муҳориба гузаронад, агар ки ташкилот ба ӯ пешниҳоди хуб кунанд. акнун савол ба шумо: худи шумо муҳорибаи Колби Ковингтон ва Дастин Порьеро дидан мехостен ё не? чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ба рақиби пешинаи худ чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоби сахт дод. ин муноқишаи нав аз куҷо сар шуд дӯстон, ҳозир ҳамаша мефаҳмонам. Ҳабиб Нурмагомедов баъди шикасти Конор Макгрегор дар сеюм муҳориба зидди Дастин Порье, Дастинро табрик кард ва дар Твиттер навишт: неки ҳамеша зидди бадӣ ғолиб мешавад. барои Дастин хеле хурсандам. умедворам ки то охири сол ту ин камарбандро мегирӣ, навишта буд Нурмагомедов. аз байн 2 ҳафта гузашт ва акнун Конор қарор баровард ва ба Ҳабиб ҷавоби сахт дода падари худораҳматии ӯ Абдулманап Нурмагомедовро дар ин муноқиша пайванд кард. коронавирус нек а падари ту бад аст, навиштааст Макгрегор дар ҷавоб ва баъди якчанд дақиқа Макгрегор ин суханҳои худро удалид кард, аммо ин суханҳои Макгрегор аллакай дар ҳама ҷо паҳн шуданд. хотиррасон мекунем ки падари Ҳабиб Нурмагомедов Абдулманап соли 2019 аз бемории COVID-19 даргузашта буд. айни замон Ҳабиб ва дастаи ӯ ягон ҷавоб ба Макгрегор додагӣ нестанд, аммо рафиқи Ҳабиб, чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье ба Макгрегор ҷавоб дод. биён суханҳои Кормьеро гӯш мекунем. мо ҳамамон медонем ки дар трешток ва муноқишаҳо набояд зан, фарзанд ва оилаи рақибро даст занӣ. аммо ту оиди шахсе гап зада истодаӣ ки барои Ҳабиб тамоман дигар кас буд. Абдулманап дунёи Ҳабиб буд ва чӣ гуна ту оиди бемории ӯ гап мезанӣ ки ин беморӣ ба тамоми дунёи мо зарари калон расон ва ту чӣ гуна ин чизро барои баргаштани худ истифода мебарӣ. рости гап вақте ки Конор ин гуна рафтор мекунад, душвор аст фаҳмидан ки чӣ гуна одамони зиёд ӯро ва ин гуна рафтори ӯро дастгирӣ мекунанд. фикр мекунем ки вақте ки ӯ чунин суханҳоро мегӯяд, ин ба монанди кӯмак талаб кардан аст, гуфтааст Кормье. дӯстон, дар ҳақиқат ин суханҳо ва ин рафтори Макгрегор берун аз ҳамаи рамкаҳост ва барои чунин корҳо бояд ҷазо гирифт. шумо дар ин бобат чӣ фикр дорен? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.